фарзандон вақто ки хурд буданд бо ҳам муноқиша мекарданд ки ин модари ман аст, модари ман аст ва мегуфтанд ки биё рафтем аз модарҷон мепурсем ва модар ҳардуи онҳоро ба оғӯш мекашид ва мегуфт лаҳзаи фаро расиданист. албатта ки модар пир шуд, мегӯянд ин модари туст. На, ин модари ту низ ҳаст. охир як моҳ ин ҷониб ки дар хонаи ман аст. аз нолиш ва сулфаҳои модар фарзандонам хоби роҳате надоранд ва каме дар хонаи ту истад боке надорад. модаре ки туро 9 моҳи бутун бо ин қадар ғаму дарду ранҷу азоб ба дунё овард. ҳоло бошад ин буд посухи заҳматҳои модар. чува модар азади неки модара намеовифитад. лаънати худовандӣ бар он нафароне ки хор мекунанд волидайнро.